Салом алейкум, подписчикои канали Battle Go майдони Battle. Ина бо мо кати шумо ровна баъди як ҳафта ё ки бигем 8-9 рӯз пас баъди якум батлои пешниҳод кардаи мо ба шумо чӣ гуфтанем вобаста ба батлое ки пешниҳод кардем да шумо ва ба фикри ма баҳои қаноатбахшам ай шумо сазовор шидаем. Бисёриёда маъқулам шуд ба фикрам ай рӯи комментҳо бисёриёда маъқул шидагиай. Барои ҳамин миннатдории хидмат аввал ба сарпарасти ё ки бигем ҳамун спонсори канали майдони батл ё ин ки батлеро миннатдорӣ ман ба ҳамун одам ба ҳамун шахсият мерасонам ки ҳам реперора дастгирӣ мекунад, ҳам мухлисои батла бо гашта ба батл шод карда истай. Миннатдории хидмат ба эмигранти оазис мерасонам барои даъвати моро қабул карданашон. Миннатдории хидмат ба Мариёву Нолграм мерасонам барои як батли бар ҳаво нишон додани як дараҷаи як планкаи баланд батла гузарондан новобаста ки брид ки бойдод. Миннатдории хидмат ба ҳар диҳами нафар мерасонам ки як батли беҳтарина нишон доданд. Миннатдории хидмат ба маъмурияти клуби Pride мерасонам барои шароити мусоид фароҳам овардан барои гузарондани батл. Миннатдории хидмат ба муҳтарам доварое ки ҳамун рӯз даъвати моро қабул кардан омадан мақсад доварӣ кардан. Ба ваён мерасонам акаи Шаҳриёр, акаи Фира Растаман. Миннатдории хидмат ба шумо ҳам мерасонам. Миннатдории хидмат ба Шайх Додихудо мерасонам ки ҳамун овозеро ки шумо мегӯед мо хушрӯ фаҳмидем, раҳмат. Микрофончаи Додихудо буд ҳамун рӯз мо дар як бигем ҳолати безеб будему дастгиримон кард. Миннатдории хидмат ба операторҳо, ба шахсе ки монтаж кард Кинг Адаби. Миннатдории хидмат ба ҳамаи шахсое ки дар ҳамин гузарондани ҳамин батл дар ҳамин проект саҳми хичона гузоштагианд. Миннатдории хидмат ба ҳамаи ҳамиҳо мерасонам. Миннатдории хидмат ба ҳама бачаҳое ки мебиёянд ҳамин рӯзо ба офиси мо визов метиҳанд ё визов як каси дигарро қабул мекунанд. Миннатдории хидмат ба ӯ шахсиятҳо мерасонам ки дар мо боварӣ доранд. Ба подписчикои канал, ба шахсое ки просмотр кардану комментария кардану, ба шахсое ки ягон камбудиёи моро гуфтану, дар асл ҳамун камбудияи мо ай шумо ҳам миннатдорем. Мақсад ма нигоҳ мекунам комментариҳои шуморо, мефаҳмам ки ҳамин яхе камбудие мегӯем ки на самом деле камбудия. ма ҳозир мегӯям ки барои кадом камбудӣ. Мақсад ина ма як чизи дига ай шумо фаҳмидиму ай сипас ислоҳ мешавам. Мақсад дар визифа қабул кард, MKMC визифа қабул кард. шумо хоҳиш кардем дар комментария ки мо сурати ҳамун шахсеро ки қабул кардагиай ай сипас бимонем. ма албатта ҳамин хоҳиши шуморо иҷро мекунам. ин хоҳиш нест, бигем шумо дуруст қайд кардагиай ҳамин чиза ки ма бояд ҳамин чиза бикунам. раҳмат барои ҳамин. ва хиёл накунед ки ман комментҳои шуморо намехонам. мақсад коммент нависондаи бародармон ки ин ҳафта ответ дар комментҳо нашид. бародари азиз, ответ дар комментҳо мешава, албатта не ки айни ҳол дар комментҳо ҳамун саволҳо бо такрор шидааст нисбати ҳамун саволое ки мақсад ма уже дар пешина ответ комментҳо уже ҷавоб ма додагиам шуна вобаста ба батлои Навик, Стёпаву, Райдеру, Барону дигаро ки мақсад ҳамиёра батл биёр. ма вобаста ба ё ҷавобо ма гуфтам. бачи хеле ки шумо зи описание ҳамин видеоро диденед, мегӯед дар бораи чӣ гап застай.
барои ҳамин ман хостум ҳамин чиза аз шумо бифаҳмам. мо чанд каскати биромадем ки дар айни ҳол наметавонем ҳар каса батл бироварда. аз ҳамин сабаб мо бо рафту омаду маслиҳати ҳар ду тараф ба хулосае омадем ки хезе авлод лендмастер ваэс рест кронави кемсира батл монем. яъне и ду нафар дар ҳамун батлери соли 2018 байни ҳам батл кардагиам ва ба гуфти ҳар ду тараф ноҳақӣ шидагиай худ лендмастерам бридагиай вай карочи разборкошон. аз ҳамин сабаб ба хулоса омадем ки и ду нафарам як реванш кунанд. хела маҳоратҳои хуб доранд ва ба фикри ман як батли бар ҳавои дига ҳам мешавад ки ману шумо ҳамин чиза шоҳиди ҳамин чиз мешем. маслиҳати дагаворо бигем то 90% байни ду тараф пухтагиай маслиҳатҳо қариб шидагианд. ҳамин якду камбуди дига мондагиай ки ҳамора бартараф карда насиб карда боша рӯзои 1-2 апрел 1-2-3 апрелда ҳамин одамо ба офис ҳозир шида катишон суҳбат гузаронда ай условияҳои батл, ай ки доваро ки мешаванд, кай мезгаронем меша, ҳамаи ҳамира маълум хоҳем карда ба маълумоти шумо ҳам мерасонем. хулоса ҳамира мехостам дар ҳамаи шумо бугум бирасонам ва фикрҳои шуморо дар комментҳо интизорам. лайк, дизлайк, коммента фаромӯш накунед. фақат як чи аз шумо як хоҳиши дига бародаро муҳтарам подписчико, муҳтарам тамошобино, муҳтарам меҳмонои канали батл, вақте ки ягон фикри худтона баён мекунед мо албатта шодем ай қабул кардани ҳамон фикри шумо. не ки илтимос ҳақорату пасзании як каси дигар ҳамира камтар кунед. бачаҳо илтимос як хоҳиш калон аз шумо ки ҳамин чиз дар кор нест. ҳақорат кардан баъд беҳад як хел нафарҳо ҳақоратҳои беҳад безеб мекунанд. илтимос бачаҳо ба ҳақорат кардани ту шаъну шараф як кас паст мешававу не ки шаъну шарафи худи ту баланд намешавад, ягон обрӯам намегирен. барои ҳамин чиз дар кор нест бачаҳо. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед, бо канали майдони батл бошед ва хоҳишҳои худтона дар комментҳо бинависед ва кӯшиш кунед ки дарк кунед ки дар саволҳои шумо пештар ҷавоб надода бошам. агар саволҳо такрор шаванд мутаассифона бо як видеои дига кардан бо дар ҳамун савол бо ҳамун ҷавоб додан ба фикри ман шарт нест. саломат бошед.